ай гузашта овоз ба гӯшат. Эй касе ки дар ҳаёти навӣ, байни мо да километр нест, байни мо да вақтай дуримон. Бишнав садома, касе ки барои ман ҳамаи кас шидӣ, не ки барои ту ман ҳеҷ кас шида натонистам. Шон МС VIP TG духтараки савремени ба кала гирифт, рӯи мола удалид карда Инстаграм. Ҳамаи суратора дига нарафт, калянбар дига дигона бозӣ накард. У нағзи диккат короира ман сухан кардам, бовар кард вақте ма гуфтам. Тоқатии ҳаётам бовар кард вақте гуфтам. То охир местида ёдам платья короткий, я лишит бакр таёстин дароз. На гафри на укладка духтараки румолдоз. Да байни духтарошон дига наметофт, да селфи дига ягон кас да одноклассник надидиш. Все ти дигоно шама ҳайрон, чӣ шиде духтар чо мекни, кира нағзи дай ты гап за чӣ емо ба ҷош мекни. Фақат механди тамом, мегуфт мебинен ягон рӯз ду чашми ҳуши хаёлаш. Телефон да буд шабу рӯз фақат SMS мехонду, SMS ҷавоб медод. Барои ма тайёр буд ҳама чӣ да ҳама чиша медод. Не ки чашми ма да натофт ки ӯ барои ма дига шид, дили кӯдакии ӯ калон шид. Ака зинда шид ӯ против набуд, қичоқу мачаке да буд да байн мон. Камтар романтика мехост, роза ва борон, ама гуфтам ишқ дуруғай, романтика и понта прогулка мефората. Фарёдка дигонота, ма кор доштам кадом вақте ки ӯ мара мехост, а ӯ бояд пайдо шава вақте ма ӯра мехостам. Ишқ а як тараф буд, фақат да ю тараф, ай тарафи ма квартира буд, пива фақат кайф. Тоқат кард ки дига мешам, не ки результат нол буд. Давои дарди сари ю ма невикета нол буд. Вақтои охир да қчоқиш, ба ҷой ма таксариш буд, да гӯшиш капой шириным репой скачат кард да гиш буд. Не ки номи худиш не, номи буд, ӯ ба чизое ки меарзид нарасида буд. Эй маликаи шаҳри дард, ишқомата кадай хам, қасри орзуи яхита об кард офтоби ғам. Ту ниҳоли ишқи худта шинонди, замини шурда, дӯст доштан маи бедила хун додан да каси мурда. Байни мо соло давидан, фата да лаб ханда надод, ба дили ғам дида дил намехост по мерафт. Аруси ма арус шид, гули дода шаҳбача да даст, ранги кактус шид, гирда атроф музика хирсанди да дарун ола. Косаи ёби никоҳ да чашм косаи хунова. Мара паре надон дига хиёл ки ҷурат будам, маи бедил дар ҳаётат ранги як сурат будам. Ту бира биқаб зиндагита, навёфти зинда дилта, ту мурди барои гузаштат, гузашта тыра пиҳилка тыра ба ёд миёра. Ҳар қатра маи хурдаи ма ту рафти ву бад бедошид, и дили мурдаи ма дига чӣ фоида ёд кардан. Ҳар тори мӯи зарта холи бараки рута, ду чашми ҷодигарта. Акинав маи тақдир мепурсам нархи мачакта, ки ту уже да аптек нархадеси чочака. Дар киштии орзуҳомам, не ки дар баҳри ғам. Ма дар ҳаёти гузашта мондам, ту дар ҳаёти нав. Байни мо да километр нест, байни мо да вақтай, ягон чӣ ба ту намерасонам, на дер на барвақт.